ассалому алайкум бародарои ҷон, созен хубен, саломатитон хуба? Ярдонари лайка мезанем ҳама касаво ва дар канал подписатсия карда фикрҳои худтона оиди курс менависен ва ҳатман колокольчики канала гирён мекунед. имрӯз 24 апрел соат 12:46 ба вақти Москва ва 2:46 ба вақти Тоҷикистон. бародарои ҷон, курси имрӯзаи мо дар Душанбе сити 1156 сомон ва дар дигар банкҳои Тоҷикистон бошад. бародарои ҷон, бонки миллии Тоҷикистон 1000 рубл 160 сомон, бонки Эсхата 1000 рубл 160 сомон, Алифбонк 1000 рубл 160 сомон, Спитаменбонк 125 сомон 1000 рубл, аввалин бонки молиявии хурд 1000 рубл 144 сомон, ҳумо 1000 рубл 157 сомон, Равҳидбонк 1000 рубл 160 сомон, Красскомербонк 1000 рубл 135 сомон. бародарои ҷони азиз, лайк подписатсияро фаромӯш накунед, чунки лайк подписатсия шумо дастгирии канали мо аст ва ҳамун круглачае ки дар галавни мебинед дар поён, дар ҳамун даромада подписатсия кунед. худованд ҳар як шуморо нигаҳбон бошад.